Салом дӯстони азиз, салом. Боз ба баҳори нав расидем. Бо рӯзи 1 баҳор ҳамаи шуморо табрику муборакбод мегӯям. Илоҳо хонаатон пур аз шодиву фараҳ бошад. Суманак наве аз хӯриши наврӯзист, ки аз сабзаи гандум пухта мешавад. худи сабза рамзи эҳёи табиат, зебоиву осоиштагии ҳаёт ба шумор меравад. 2 ҳафта қабл аз ҷашни Наврӯз мардум дар хонаҳои худ дар табақҳо гандумҳоро шуста месабзонанд ва рӯзи ид ба идгоҳ меоранд. онҷо ҳамроҳ бо занҳои дигар дар деги калоне суманакпазӣ мекунанд. ҷараёни суманакпазӣ якшабонарӯз давом мекунад ва занҳову духтарон сурудхонӣ, рақсу бозиҳо ва ҳазлу шӯхиҳо мекунанд. зеро боваре ҳаст, ки соли навро агар бо ханда ва хурсандӣ шодмонӣ пешвоз гирӣ, ҳамон сол пурра бо хуррамию шодӣ хоҳад гузашт. ҳангоми кофтани дег, таронаи суманак дар дег мо кафча занемро месароянд. суруди маъруфи суманакпазӣ, ки ҳангоми пухтани ин ғизои рамзии Наврӯз бо доиранавозӣ бо тариқи умумӣ хонда мешавад, чунин аст: суманак дар ҷӯш мо дафча занем, дигарон дар хоб мо кафча занем. сумалак бӯи баҳор аст, сумалак авҷу барор аст, мелаи шабзиндадор аст, иди Наврӯз муборак. суманак дар ҷӯш мо дафча занем, дигарон дар хоб мо кафча занем. баҳори ҳамаи мову шумо муборак бошад. хонаатон пур аз шодиву фараҳ, хурсандӣ, ханда, гандум, нон, тамоми нозу неъматӣ фарогир бошад. Дорогие мои подруги, надо сказать, что один символ весеннего праздника – суманак или суманак – сладкое кушание из приросших зерен пшеницы. Процесс приготовления сумалака довольно трудно. Надо пшеницу вымачивать несколько дней. Именно из этого полученного солода и варится сумалак. Готовят его около 24 часов. Иногда обычно до вечера, с утра до вечера.